дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. тоҷикистон парвозҳои мунтазамро бо ду кишвар аз сар гирифт. тоҷикистон ваксинаи AstraZenecaро тасдиқ кард ва моҳи март онро дастрас мекунад. филми парвонаҳо дар қазон ҷоиза гирифт. фозилова нахустин тоҷик духтарест ки ба тими гурҷистон пайваст. умеди ӯзбекистон барои роҳандозии парвозҳои мунтазам ба русия дар моҳҳои март-апрел. дар сӯзе бо хабарҳо бо шумо ҳастам Муниса Тамлоева. салом. тоҷикистон равобити ҳавоиро бо ҷумҳуриҳои Қазоқистону Афғонистон барқарор намуд. ба иттилои агенти авиатсияи гражданӣ ҳамакнун парвозҳо ҳафтая як маротиба дар масири Душанбе Алмато Душанбе ва инчунин Душанбе Афғонистон Душанбе сурат мегиранд. манбаъ меафзояд, масъалаи барқарор шудани парвозҳои мунтазам дар ҷаласаи охири мудири агентӣ Икром Субҳонзода бо намояндагони фурудгоҳи байналмилалии Душанбе, ширкати ҳавопаймоии Somon Air ва ҳамчунин намояндагони ширкатҳои ҳавопаймоии Белавии Беларус, Air Астанаи ҷумҳурии Қазоқистон ва Кам Air-и Афғонистон баррасӣ шуд. зикр мегардад ки дар ҷаласаи мазкур Икром Субҳонзода ба беҳ шудани вазъи ҳамагирӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ишора карда изҳор доштааст ки чунин вазъият ба барқарор кардани парвозҳои мунтазами байналмилалӣ мусоид аст. тоҷикистон ваксинаи AstraZenecaро ки бояд тибқи механизми COVAX қабул намояд, аллакай тасдиқ гардид. дар ин бора Наврӯз Ҷаъфаров, сардори раёсати амнияти санитарию эпидемиологии вазорати тандурустӣ ба хабарнигорон иттилоъ дод. ба таъкиди Ҷаъфаров, ваксинаи мазкур моҳи ҷорӣ ба Тоҷикистон ворид мешавад. тоҷикистон ваксинаи коронавирусро тасдиқ кард ва онро бояд тибқи механизми COVAX гирем. ин AstraZeneca аст ва моҳи март 732 000 вояи он ба Тоҷикистон ворид мешавад. феълан ҷониби Тоҷикистон шартнома имзо карда ба истеҳсолкунанда фиристодааст, гуфт Ҷаъфаров. ӯ изҳор дошт ки истеҳсолкунандаи асосии ваксинаи AstraZeneca дар Бритониёи Кабир ҷойгир аст, аммо онро дар корхонаҳои Ҳиндустон ва Кореяи Ҷанубӣ ки созишномаи имзошудаи ҷониби Тоҷикистон ба он ҷо фиристода мешавад низ истеҳсол мекунанд. сардори вазорати тандурустӣ гуфт, дар доираи механизми COVAX имкони 20% аҳолии кишвар ба нақша гирифта шудааст. нахуст гурӯҳҳои осебпазир ки ба онҳо шаҳрвандони аз 70 сола боло, кормандони соҳаи тандурустӣ, кормандони гумрук ва нерӯҳои марзӣ шомиланд, им мегиранд. ба гуфтаи ӯ, дар марҳилаи дуюм афроди аз 60 сола боло, баъд аз он синашон аз 50 боло им карда мешаванд. боқимондаи 42.5% аҳолӣ бо дигар дороҳое ки Тоҷикистон онро дастрас мекунад, им хоҳанд шуд. филми парвонаҳои коргардони тоҷик дар Русия сазовори ҷоизаи кинофестивали байналмилалии Зеланд шуд. филми парвонаҳо яъне Матилки коргардони ҷавон Дилшод Авазов дар шаҳри Қазони Русия сазовори ҷоизаи кинофестивали байналмилалии Зеланд шуд, иттилоъ додааст сомонаи расмии кинофестивали байналмилалӣ. филм дар бораи духтаре қисса мекунад ки дигарон барояш роҳу равиши зиндагиро таъин мекунанд ва ин ба сарнавишти ӯ бетаъсир намемонад. наворбардори ин филм Пайрав Шарифов будааст. филми мазкур дар шаҳри Санкт-Петербург бо забони русӣ ба навор гирифта шудааст, аммо воқеаи филм дар Тоҷикистон мегузарад. дар нақши асосӣ Усмон Тӯраев аз Тоҷикистон ва Анна Гуляева аз Русия бозӣ карданд. кинофестивал дар шаҳри Қазон, Зеланд ҳар сол баргузор мегардад ва аз шаҳру ноҳияҳои зиёди худи Русия иштирок мекунанд ва зиёда аз 20 давлатҳои дигари дунё иштирок доштанд. ба гуфтаи Дилшод Авазов, филмро худаш маблағгузорӣ кардааст. филмро дар хонаи як дӯсташ ба навор гирифтааст. Мадина Фозилова, собиқ ҳамлавари бошгоҳи зебонисо ва ҳоло сарвони тими мунтахаби бонувони Тоҷикистон, эҳтимол аст ки фаъолияти футболбозии хешро дар қаҳрамонии Гурҷистон идома диҳад, хабар медиҳад Сомонаи варзиш. ба иттилои манбаъ, ҳоло гузариши Мадина ба тими Гурҷистон дар ҳоли анҷомёбист. ҳоло гуфтушунид байни футболбозани тоҷик ва роҳбарияти дастаи UFC Nike идома дорад, таъкид мешавад дар хабар. манбаъ меафзояд, охири ҳафтаи равон гузариши Мадина ба дастаи мазкур сурат мегирад. бояд гуфт ки Мадина Фозилова нахустин бонуест ки дар таърихи футболи тоҷик ба як тими аврупоӣ мепайвандад. зикр мегардад дастаи нави Мадина Фозилова дар Лигаи қаҳрамонҳои Аврупо байни бонувон ҳунарнамоӣ мекунад. ҳоло парвозҳои чартерӣ ба шаҳрҳои гуногуни Русия идома мекунанд, гуфт муовини вазири нақлиёти Ӯзбекистон Ҷасурбек Чориев.
муовини вазир гуфт ки бо пешниҳоди барқарор кардани ҳаракати ҳавоӣ ба русия муроҷиатнома фиристода шудааст. мо таҷрибаи русия ва меъёрҳоеро омӯхтем ки мақомоти он кишвар риоя кардани онро талаб мекунанд, менависад Спутник Ӯзбекистон аз қавли Чориев. аз ҷумла афзоиши ҳолатҳо, шумораи беморон ба 1000, 100,000 ва ба 1 миллион аҳолӣ, динамикаи сироят ва омилҳои дигар ба назар гирифта шудааст, мегӯяд коршинос. аз рӯи ҳама меъёрҳо Ӯзбекистон барои барқарор кардани парвозҳои мунтазам мувофиқ аст. мо барои барқарор кардани парвозҳои мунтазам ҳама асосҳоро дорем. мунтазири посух ҳастем. фикр мекунам ки дар моҳҳои март-апрел натиҷаи мусбат ба даст хоҳад омад, хулоса кард Чориев. ёдовар мешавем ки ҷониби тоҷикистон низ шурӯъ аз охири тобистони гузашта ба ҷониби русия дархости барқарорсозии иртиботи ҳавоиро карда буд, аммо то кунун ҷавоби мушаххасе ҳосил нашудааст. қаблан Субҳон Икромзода, роҳбари агентии авиатсияи граждании Тоҷикистон, гуфта буд ки дар ин самт бо ҷониби русия кор бурда истоданд. шунавандагони гиромӣ, бо умеди таънисиятиву хонободии ҳар яке шумо дар ҳамҷо ба шумо худоҳафизӣ мекунем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.